Салом, бинандаи азиз. Барномаи Ахбори Озодиро барои рӯзи 3 апрел ман, Мумин Аҳмадӣ, пешкаши шумо мекунам. Ҳамкоронам хабарҳои охирини ҷаҳону Тоҷикистонро таҳия карданд. Нигоҳе ба сархати хабарҳо. Боздошти чанд мақоми баландпоя дар Конибодом. Раиси собиқи шаҳри Конибодом дар Ӯзбекистон боздошт ва ба Тоҷикистон истирдод шудааст. Созмони амрикоӣ мехоҳад мақомдорони тоҷикистонӣ, ки масъули нақзи ҷиддии озодиҳои динӣ ҳастанд, мавриди таҳримҳои ҳадафманд ё мақсаднок қарор гиранд. Дар ноҳияи Ховалинг ширкатҳои истихроҷи тилло миллионҳо сомонӣ аз истифодаи нерӯи барқ қарздор шудаанд. 12 миллион бахши аҳолӣ буд, ин аз солҳои пеш омадагӣ. 12-13 миллион дигар корхонаи саноатӣ. Мақомоти интизомии Тоҷикистон чандин мансабдори собиқу феълӣ ва кормандони низомии шаҳри Конибодомро боздошт карданд. Ин боздоштҳои пайҳам таи бештар аз як моҳи охир сурат гирифта ва бо иттиҳоми гуногун нисбаташон парванда боз шудааст. Аз ҷумла, ба гуфтаи ҳамсӯҳбатони Радиои Озодӣ, дар байни боздоштшудагон раиси собиқи шаҳр низ будааст. Мақомот феълан ин хабарҳоро тасдиқ ва ё рад намекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ тафсилоти бештар дорад. Абдусалом Тухтасунзода, ки дар моҳи январ бо далели ба кори дигар гузаштан аз мансаби раиси шаҳри Конибодом барканор шуда буд, боздошт гардидааст. Чанд манбаи боварбахши Радиои Озодӣ дар ниҳодҳои тафтишотӣ рӯзи 3 апрел гуфтанд, боздошти ӯ дар охири моҳи феврал сурат гирифта, таҳқиқи қазияаш идома дорад. Мақомот дар ин бора расман хабар намедиҳанд. Тибқи иттилои ёфтаи Радиои Озодӣ, Абдусалом Тухтасунзода дар Ӯзбекистон дастгир ва сипас ба Тоҷикистон таслим карда шудааст. Як манбаи огоҳ бо шарти фош нашудани номаш гуфт, ӯро феълан дар боздоштгоҳи муваққатӣ дар шаҳри Хуҷанд нигоҳ медоранд. Мусоҳиби мо афзуд, раиси собиқи шаҳри Конибодом ба ришвагирӣ ва қаллобӣ гумон задааст. Назари вакили мудофеъ ва наздиконаш ба иттиҳом маълум нест. Ҳамчунин Суҳроб Умарзода, муовини пешини сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом, ва Усмон Ҳайдар, собиқ мудири амволи ҳукумати ин шаҳр низ дастгир шуданд. Раиси пешини идораи амвол ба қаллобӣ муттаҳам аст. Айбномаи корманди корҳои дохилӣ дақиқ нест. Дар бораи боздошти чанд масъули дигари давлатӣ дар Конибодом ба дасти Радиои Озодӣ гузориш расидааст, вале дар ҳоли ҳозир тасдиқ ё радди онҳо имконпазир нест. Дар ҳоле ки мақомот суҳбат намекунанд, манобеи Радиои Озодӣ гуфтанд, вақте комиссиони вижаи таҳқиқи кушторҳои пайҳам ба Конибодом омада буд, сохтмони чанд хонаро дар заминҳои обӣ пайдо кардааст. Манбаъ гуфт, инро ба Душанбе гузориш карданд ва супориш шудааст, ки кори пурраи тамоми мақомоти Конибодом санҷида шавад, чун онҳо ҳодисаҳои кушторро ҷиддӣ таҳқиқ накардаанд. Назари боздоштшудагон ва пайвандонашон ба ин иттиҳомҳо маълум нест. Бо маҳзи дастрас шудани назари онҳо ё вакилони мудофеашон, Радиои Озодӣ омода аст онро нашр кунад. Баъд аз кушторҳои пайдарпай дар соли 2024 шаҳри Конибодом дар сархати расонаҳо қарор гирифт. Танҳо дар моҳи декабри 2024 дар он ҷо 10 кас аз се оила, аз ҷумла 4 ноболиғ, кушта шуданд. Аз солҳои гузашта то ин дам теъдоди умумии кушташудаҳо зиёда аз 20 кас ҳисоб шудааст. Додситонии кул рӯзи 21 декабри соли гузашта гуфт, ки 4 нафарро бо иттиҳоми даст доштан дар кушторҳои пайҳам дар Конибодом дастгир кард. Баъди ин дигар ҳеҷ маълумоти расмӣ дар бораи ҳодисаҳову гумонбарон нашру паҳн нашуд. Номаҳои Радиои Озодӣ низ ба ин ниҳодҳо то ҳол беҷавоб мондаанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Як созмони амрикоӣ ба ҳукумати Иёлоти Муттаҳида тавсия додааст, ки ба зидди он мансабдорони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва мақомҳои дигар дар Тоҷикистон, ки масъули нақзи ҷиддии озодиҳои динӣ ҳастанд, таҳримҳои ҳадафманд ё мақсаднок ҷорӣ кунад. Дархости Комиссиони байналмилалии Амрико дар мавриди озодиҳои динӣ дар гузориши солонааш дарҷ шудааст. Ин гузоришро ҳамкори мо Каюмарс Ятто хонд ва бо мо дар студия аст. Каюмарс, хулосаи ин гузориш чӣ ҳаст? Абдулмумин, комиссиони амрикоӣ дар умум вазъи озодиҳои диниро дар соли 2024 дар Тоҷикистон бисёр бад арзёбӣ кардааст. Ба нигоштаи муаллифон, ҳукумат дар ин сол қонунҳои сахтгиронаро ҷорӣ кард ва назоратро бар ҳамаи гурӯҳҳо пурзур намуд, аз ҷумла мусулмонони шиаи исмоилӣ. Муаллифон аз ислоҳи қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим низ ёд оварданд, ки овардану фурӯш ва таблиғу пӯшидани либосҳои ба истилоҳ бегонаро манъ кард. Мақомот ҳарчанд шарҳи либоси бегонаро дар Тоҷикистон нагуфтанд, дар лаҳзаҳои аввали татбиқи қонун асосан ҳиҷобу ниқоб ва либосҳои мазҳабии сиёҳро ҳадаф қарор дода буданд. Ҳанӯз вокуниши мақомот ба арзёбии созмони амрикоӣ маълум нест, Абдулмумин, вале раиси кумитаи дин ҳамагӣ чанд моҳ пеш дар шаҳри Душанбе гуфта буд, ки дар қонунгузориҳои Тоҷикистон як чунин маҳдудият вуҷуд надорад ва онро бештар тартиботи дохилии ҳар ташкилоту идора номида буд. Каюмарс, дар гузориш ба ҷуз аз тасвири умумӣ дар Тоҷикистон оё тавсия ва талабҳое ҳам садо додааст ё на? Бале, комиссиони байналмилалии Амрико дар мавриди озодиҳои динӣ бар асоси таҳлили вазъ дар соли 2024 ин дафъа низ Тоҷикистонро дар рӯйхати кишварҳои мавриди нигаронии хос ҷой додааст. Ин гурӯҳ имсол аз 16 кишвар иборат аст ва аз Афғонистону Эрону Чин то Кубаву Кореяи Шимолӣ ва Русияву Покистону Арабистону Туркманистонро дар бар мегирад. Комиссион ҳамчунин Тоҷикистонро дар қатори кишварҳои ба мисли Русияву Чин ва Беларусу Туркия ҷой додааст, ки ба иддаои муаллифон аз хадамоти Интерпол ё пулиси байналмилалӣ суистифода мекунанд. Муаллифон тавсия карданд, ки баррасии вазъи озодиҳои динӣ дар гуфтушунидҳои ояндаи 35 ҷамъи як, яъне панҷ кишвари Осиёи Марказиву Иёлоти Муттаҳида дохил карда шавад. Ҳамкории низомӣ бо Тоҷикистон дар ивази ислоҳи қонуни дин ва қонунгузориҳои марбут ба он аз хостҳо ё ки талабҳои дигари онҳо аст. Муаллифон бастани дороӣ ва ё манъи вуруди мансабдорони тоҷикро ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико низ пешниҳод карданд. Ташаккур, Каюмарс. Бинандагони арҷуманд, тафсилоти гузориши солонаи комиссиони байналмилалии Амрико дар мавриди озодиҳои диниро дар сомонаи Радиои Озодӣ пайдо кунед. Дар ҳоле ки Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, хост ба онҳое, ки пули истифода аз нерӯи барқро намедиҳанд, парвандаи ҷиноӣ боз шавад, мақомоти Ховалинг гуфтанд, ширкатҳои коркарди тилло дар ин ноҳия моҳҳо боз миллионҳо сомонӣ пули истифода аз барқро насупурданд. Дар ноҳияи Ховалинг дар кони тиллои Шугнов, як кони бузургтарин дар Хатлон, даҳҳо корхона ба заршӯӣ машғул аст. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора гузориш кардааст. Корхонаҳои саноатӣ дар Ховалинг аз шабакаҳои барқ 13 миллион сомонӣ қарз доранд. Бештари ин қарзро корхонаҳои коркарди тилло ба миён овардаанд. Раиси Ховалинг гуфт, ки баъзеашон марҳила ба марҳила онро пардохт доранд. Барои сокинон фаҳми ин душвор аст, ки корхонаҳои тилло ҳам аз пули барқ қарздор бошанд. Аммо раиси ноҳия мегӯяд, ин корхонаҳо то пайдо кардани тилло маблағҳои калон сарф мекунанд. То ҷои макони металли рақами як расидана хароҷоти калон меравад, фоида ҳисоб намегирад. Вақте ки ба ҳамун маконаш расид, фоидаро гирифт, баъд пардохти вай мешавад. Вале баъзе корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ мегӯянд, аксари ин корхонаҳо ба шахсони бонуфуз тааллуқ доранд ва ин ҳам сабаби напардохтани пули барқ буда метавонад. Ҳоло корхонаи Авесто Одина 1 340 000 сомонӣ, Ганҷи Ваҳдат 740 000 сомонӣ ва Тиллои Тоҷик 1 700 000 сомонӣ дар соли 2024 аз барқ қарздор шудаанд. Ҳамаи ин корхонаҳо дар ҷамоати Шугнов ба коркарди тилло машғуланд. Дар шабакаҳои барқи Ховалинг гуфтанд, ки онҳо пулашонро тибқи ҷадвал месупоранд. Ира дар худи ҷамъияти шабакаҳои тақсимоти барқ рафта ҷадвал кардагӣ оиди пардохташ. Баъд корхонаи Ганҷи Ваҳдат, ки 740 000 қарз доранд, қарзҳои калон 740 000 қарз доранд, инҳо ҳам дар ҳамон ҷамъияти шабакаҳои тақсимоти барқ рафтагӣ ҷадвали пардохт кардагианд. Аз 26 корхона дар ноҳияи Ховалинг 20 адади онҳо ба истихроҷи тилло машғул буда, дар соли 2024 ба буҷаи ноҳия 452 миллион сомонӣ фоида оварданд, ки назар ба як соли пеш 83 миллион сомонӣ зиёдтар будааст. Аммо қарзи барқ дар ин ноҳия дар умум 30 миллион сомониро ташкил медиҳад. Қарздории барқ 27 миллион буд, имсол 3 миллион зиёд шудагиаст. Солҳои сипарӣ, яъне ки солҳои пештара буд, ин як 12 миллионш бахши аҳолӣ буд, ин аз солҳои пеш омадагӣ. 12-13 миллион дигараш корхонаи саноатие ки ҳарчанд корхонаҳо ба буҷа фоида овардаанд, қарзи барқи онҳо сол то сол зиёд мешавад. Ба нишони эътироз шабакаҳои барқ дар як соли гузашта 3 бор қувваи барқи корхонаи тиллои тоҷикро қатъ кардааст. Раҳбари шабакаҳои барқи Ховалинг гуфт, ки ҳамин хомӯшкунӣ буд тиллои тоҷик қарзро аз 3 миллион сомонӣ ба 1 миллион 700 ҳазор сомонӣ поён биёрад. Дар Тоҷикистон даҳҳо корхонаи бузург аз пули барқ қарз доранд. Ҳар сол номи қарздорони калонтарин эълон мешавад. Чанд ширкати азим солҳо дар ин рӯйхат мемонад ва баъдан ҳукумат қарзи онҳоро мебахшад. Дар ҳамин ҳол асосан аҳолӣ ба насупордани пули барқ муттаҳам карда мешавад. Дар Қазоқистон мехоҳанд насби овезаҳои электроние, ки дар кӯчаву хиёбон қурби асъорро нишон медиҳад, манъ кунанд. Тарҳи ин қарорро Бонки миллии Қазоқистон нашр кардааст. Ин тарҳ ним моҳ баррасӣ мешавад ва агар он қабул шавад, тамоми овезаҳои электрониро аз кӯчаву хиёбонҳо мекананд. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод гузориш медиҳад. Бонки миллии Қазоқистон пешниҳод кардааст, ки овезаҳои электроние, ки қурби асъорро нишон медиҳанд, аз роҳу хиёбонҳо канда шаванд. Дар тарҳи Бонки миллӣ овехтани чунин овезаҳо ҳатто дар даромадгоҳи нуқтаҳои ивази пул низ манъ дониста мешавад. Мақомоти Қазоқистон мегӯянд, бо ин роҳ пеши роҳи ҳаннотон, қаллобон ва онҳое, ки бар дурӯғ қурби доллару рублро боло мебаранд, гирифта мешавад. Аз сӯи дигар чунин овезаҳо бехатарии ҳаракат дар роҳро халалдор мекунанд ва таваҷҷӯҳи ронандагону пиёдагардонро ба тарафи дигар мебаранд. Аз ин ҳисоб тарҳи қарор пешбинӣ мекунад, ки овезаҳои хариду фурӯши асъор танҳо дар дохили бинои нуқтаҳои фурӯши асъор ҷойгир карда шаванд. Бонки миллӣ барои ин гуфтааш, ки овезаҳо ҳаракатро дар роҳ ба хатар меандозанд, ҳеҷ далел наовардааст. Вазорати корҳои дохилии Қазоқистон низ инро тасдиқ намекунад. Ин ниҳод сабаби аслии садамаҳоро суръати баланди ҳаракат, ронандагӣ дар ҳолати мастӣ, роҳ надодан ба пиёдагардон ва сабқати нодуруст дар роҳҳо донистааст. Ҳеҷ хабари расмие, ки сабабаш овезаҳои электронии канори роҳ бошанд, нашр нашудааст. Таваҷҷӯҳ ҷалб намекунанд. Як нигоҳ мекунему гузашта меравем. Қурби долларро донистан хуб аст, чун доллар мехарам. Агар барои касе зарур аст, ки қурби асъорро бидонад, дар ҷои зарурӣ ба он нигоҳ мекунад. Ин ҳеҷ халале намерасонад. Тасмими барчидани овезаҳои электрониро коршиносон дар он мебинанд, ки ҳар лаҳза поин рафтани қурби пули миллӣ сокинонро асабӣ мекунад ва Бонки миллӣ мехоҳад ин равандро аз чашми аксарият пинҳон кунад. Расул Рисмамбетов, коршинос, мегӯяд: фикр мекунам, ки онҳо ба хотири кам кардани асабонияти мардум ин корро мекунанд. Ҳар лаҳза поину болоравии қурбро мебинанд. Ҳарчанд ҳоло қурби танга хуб аст. Ба фикрам, набояд зиёд воҳима кард. Вазъ чандон бад нест, вале аз 500 поин рафтан ин бар зиён аст. Пули миллии Қазоқистон дар баробари доллар каме поин рафтааст, вале коршинос Расул Рисмамбетов рафтори Бонки миллиро бемантиқ медонад. Аксар сокинон овезаҳои электронӣ дар кӯчаву хиёбонҳоро як роҳи маъмулии огоҳ кардани мардум медонанд. Имрӯз иштирокчиёни мулоқоти раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо дар шаҳри Самарқанди Ӯзбекистон ҷамъ мешаванд. Тибқи иттилои расида, президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ҳам озими ин шаҳри бостонӣ шудааст. Дирӯз Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, дар Самарқанд раиси Шӯрои Аврупо Антонио Коштаро ба ҳузур пазируфт. Ду раҳбар масъалаҳои мавриди баҳси нишасти раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупоро, ки имрӯзу фардо дар Самарқанд баргузор хоҳад шуд, баррасӣ карданд. Тафсилоти бештар дар барномаи Навиди Бомдодӣ ва ё Ахбори Озодӣ, ки фардо нашр хоҳад шуд, пешкаши шумо мегардад. Сипос, ки моро ҳамроҳӣ кардед. Хабарҳои аз ин бештарро дар сомонаи Озодӣ орг ва саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Инстаграм, Тиктоку, Телеграм ва Ютубу Икс пайдо кунед. Худо нигаҳдори шумо бод.